ҳамин гуна дар фазои сулҳу дӯстӣ ва дар кишвари дорои истиқлолияти давлатӣ, ҳамчунин дар табиати зебо сокинони шарафманди Тоҷикистон ҷашни байналмилалии Наврӯзро бо ҳамин шукӯҳ шаҳомат таҷлил намуда истоданд. Чӣ тавре ки огоҳ ҳастем, ҳамасола дар гӯшаҳову канори ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни Наврӯз бо як шукӯҳ шаҳомати хос ва рӯҳияи баланди ватандӯстӣ таҷлил карда мешавад. ҷашни Наврӯз ба табиат зинат бахшида дилҳоро аз кинаю адоват холӣ менамояд ва мардумро ба бахшиши гуноҳҳои якдигар, рақсу бозӣ ва шодиву сурур даъват мекунад. дар моҳи март оғози баҳор ки айёми ҷашни Наврӯз аст, ҳамин гуна садои суруду тарона дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар танинандоз аст. эй дӯст, биё ки ҳама рӯз ид шавад, рӯзи ту ҳам илоҳи Наврӯз шавад. дӯстони гиромӣ, тантанаи иди Наврӯзи бостон ҳанӯз ҳам дар кишвари зебои мо идома дорад. инҷо аҳли нишасти телевизиони илм ва табиат сари як дастурхони пурнозу неъмати Наврӯзӣ ҷамъ омадем, то Наврӯзи ватанро барои якояки шумо табрик бигӯем. бигзор доимо дар фазои зебои Тоҷикистони мо ҳамеша баҳор бошад. ба хонадони ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ бахту саодат, иқболу обурӯ ва ана ҳамин хел дастархони пурнозу неъмат Парвардигор ҳадия намояд. дар Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯз ҷашн гирифта шуд. иштирокдорон аз тамоми зерсохторҳои он бо либосҳои миллӣ, атрасу адрас, чакан, тоқӣ ва дигар намунаҳои гуногуни либосҳои анъанавии минтақаҳои кишвар ҳузур пайдо намуда, зебоӣ, рангорангӣ ва ғановати фарҳанги миллии тоҷиконро ба таври хеле ҷолибу таъсирбахш муаррифӣ карданд. пайғоми аҷам резад, Наврӯз муборак бод. хуршеди ҳамал хезад, Наврӯз муборак бод. хуш омада фарвардин, ҷонбахши заминро бин. дай ояду бигрезад, Наврӯз муборак бод. дар майдони ҷашн инчунин намоишгоҳи идона аз ҷониби зерсохторҳои Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо тарҳи хоса ташкил карда шуданд, ки дар он маҳсули ҳунарҳои мардумӣ ба маърази тамошо гузошта шуда буданд. ҳамзамон таомҳои миллии тоҷикӣ ҳар кадом дорои мазза ва анъанаҳои хоси худ мебошанд, пешкаши меҳмонон гардида фазои идонаро боз ҳам гармтар намуданд. қатраборон боз борад ҳар саҳар, лолазорон боз рӯяд аз дигар, бо таманно бар диёри тоҷикон боз омада арӯси гулфишон. зимни суханронӣ қайд гардид, ки Наврӯз ҳамчун ҷашни бостонӣ ва мероси гаронбаҳои ниёгон реша дар умқи таърих дошта, бо арзишҳои олии инсонӣ аз қабили дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ, сулҳу субот ва эҳтиром ба табиат пайванди ногусастанӣ дорад. омода намудани таомҳои миллӣ аз ҷумла суманак, оши палов ва дигар хӯрокҳои миллӣ қисми ҷудонашавандаи ҷашни ҷаҳонии Наврӯз ба шумор меравад. зуҳури ҷашни Наврӯз ҷашни миллии мо марбут ба ҳама оламиён аст. эҳтиром ба табиат ва одамон, ба илму дониш арч гузоштан ва сулҳро гиромӣ доштан аст. Наврӯз маънои мантиқии асрономӣ ва фалсафӣ дошта, маҳз ҳамин маънои хос
онро дар тӯли ҳазорсолаҳо зинда нигоҳ дошт ва имрӯз бо шарофати истиқлолу озодӣ ба ҷашни байналмилалӣ табдил гардида дар саросари ҷаҳон танҳо бо як ном наврӯз ҷашн гирифта мешавад. бинандагони гиромӣ тавре шумо огоҳ будед тантанаҳои ҷашни наврӯз дар кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил гардид. ҳамин гуна ҷашни наврӯз дар дигар минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистон низ идома дорад. мардум бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ наврӯзро таҷлил намуда истоданд.